салом шунавандагони азиз, таҳаввулоти ҳафтаи равонро дар нашри хабарии ҷамъбасти хабарҳои ҳафта мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. оғози ин ҳафта 16 март парвозҳо миёни душанбе ва тошканд то 27 март мутаваққиф карда шуданд. ӯзбекистони ҳамсоя марзҳои худро аз 16 март бо дигар кишварҳо аз ҷумла тоҷикистон баст. ин тадбир ба хатари паҳншавии коронавирус вобаста аст. барои сайёҳони хориҷӣ ки дар дохили ӯзбекистонанд ва шаҳрвандони ӯзбекистон ки дар хориҷа ҳастанд, парвозҳои махсуси чартерӣ ташкил карда шудаанд. маҳдудиятҳо барои воридшавӣ асосан ба шаҳрвандони давлатҳои дигар дахл доранд. илова бар ин, ҳама муассисаҳои таҳсилоти миёнаи то мактабӣ, миёнаи умумӣ ва олии ӯзбекистон таҳти карантин қарор доранд. дар ин ҳафта хадамоти зидди инҳисории ҷумҳурияи тоҷикистон бо содири як қарор ситонидани маблағи ҳармоҳаи муштарипулии алоқаи мобилӣ ки 80 дирҳамро дар бар мегирифт бекор кард. ширкатҳои мобилии тоҷикистон ҳамин тариқ аз 1 майи соли 2020 пардохтҳои ҳармоҳаи 80 дирҳамӣ аз истифодабарандагони симкортҳо дар тоҷикистонро намеситонанд. ёдовар мешавем ки аз 1 июли соли 2015 ширкатҳои мобилии тоҷикистон муштариёни худро хабар дода буданд ки ба як симкорти фаъол ҳар моҳ бояд ки 80 дирҳам пардохт кунанд. тибқи маълумоти расмӣ, айни замон дар тоҷикистон тақрибан 6.8 миллион корбарони фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ мавҷуд ҳастанд. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. хадамоти гумрукии ҷумҳурии ӯзбекистон давоми ин ҳафта дар пайи басташавии марзҳо расман тасдиқ кард ки гардиши молҳои тиҷорати хориҷӣ ва транзити молҳо тавассути қаламрави ин кишвар боздошта нахоҳад шуд. дар як изҳороти расмии кумитаи давлатии гумрукии ӯзбекистон гуфта шудааст ки маҳдудиятҳои басташавии сарҳад ба шахсон ва воситаҳои нақлиёте ки бо ҳамлу нақли бор тавассути роҳи оҳан, баҳр, дарё, ҳаво ва ҳамлу нақли молҳои тиҷоратии хориҷӣ алоқаманданд татбиқ намегардад. қаблан масъулони роҳи оҳани тоҷикистон низ хабар дода буданд ки интиқоли транзитии мусофирон ва молҳо тавассути қаламрави ӯзбекистон ба таври муқаррарӣ сурат хоҳад гирифт. ин ҳафта ҳукумати русия эълон кард ки бо ҳадафи пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус аз 18 март то 1 майи имсол вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ва афроди бешаҳрвандро ба қаламраваш манъ мекунад. бо ин қарор ҳазорҳо шаҳрванди тоҷикистон ки ҳар сол дар айёми баҳор барои кор ба русия мерафтанд низ шомиланд. аммо қарор ба дипломатҳо, ронандагони мошинҳои боркаши байналмилалӣ, сарнишинони ҳавопаймову киштиҳо, ҳайатҳои расмӣ, соҳибони санъати иқомати доимӣ дар русия ва ҳамчунин мусофироне ки русияро ба ҳайси масири транзитӣ интихоб карданд дахл надорад. дафтари матбуотии ҳукумати русия 16 март хабар дода буд ки сарвазири ин кишвар Михаил Мишустин пеш аз эълони ин тасмим бо ҳамтоёнаш аз чанд кишвари пасошуравӣ аз ҷумла нахуст вазири тоҷикистон Қоҳир Расулзода суҳбати телефонӣ анҷом додааст. Михаил Мишустин ба ҳамтоёни худ гуфтааст ки чораҳои андешидаи Русия муваққатӣ ва дар заминаи тавсияҳои Созмони ҷаҳонии тандурустӣ рӯи даст гирифта шудааст. ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. чемпионати аврупо оид ба футболи 2020 аз ҷониби ассотсиатсияҳои футболи аврупо то ба соли оянда бо сабаби сар задани коронавирус дар кишварҳои аврупоӣ мавқуф гузошта шуд. тибқи изҳороти иттиҳодияи ассотсиатсияи футболи аврупо чунки ин ҳафта расонаӣ шуд, чемпионати аврупо ки бояд тобистони имсол дар 12 шаҳр баргузор мешуд, бо далели паҳншавии коронавирус тобистони соли 2021 доир мегардад. қаблан дар аврупо бо сабаби коронавирус бозиҳои чемпионатҳои Англия, Италия, Испания, Фаронса, Олмон, Португалия, Нидерландия ва дигар кишварҳо инчунин Лигаи чемпионҳо ва Лигаи аврупо боздошта шуданд. мусобиқаи футболи Евро 2020 бояд аз 12 июн то 12 июл дар 12 шаҳрҳои аврупо аз ҷумла Рими, Италия баргузор мешуд.
раиси шӯрои федератсия палатаи болоии парлумони русия валентина матифиенко оғози ин ҳафта дар ҷаласаи парлумон дар хитоб ба раҳбарияти вазорати корҳои дохилии русия гуфтааст ки ба санҷиши дубораи забони русӣ барои муҳоҷирон ки дар русия кор мекунанд хотима диҳед. Ба гуфтаи вай ҳар сол ё ҳар 6 моҳ муҳоҷирон маҷбур мешаванд ки патентро дубора ба даст оранд ва барои ин ҳар дафъа бояд онҳо аз забони русӣ имтиҳон супоранд ва аз ташхиси тиббӣ гузаранд. Инҳо хароҷоти гаронбаҳоянд. Ба назарам чунин менамояд ки касе дар ин бобат тиҷорат карда истодааст, таъкид доштааст раиси палатаи болоии парлумони русия валентина матифиенко. раиси парлумони русия дар хитоб ба муовини вазири корҳои дохилияи русия игор зубов ки дар ҷаласаи парлумон ҳузур дошт таъкид доштааст ки ба тамаҷҷоҳӣ аз муҳоҷирон даст бардоред. мо бояд давлати мутамаддин бошем. Агар мардумро ба кишвар ҷиҳати кор даъват мекунем, пас мо бояд бо онҳо эҳтиромона муносибат кунем. таҳлилгарон чунин изҳороти раиси парлумони русияро бесобиқа медонанд. мақомдорони русия хеле кам ба дифоъ аз муҳоҷирони меҳнатӣ садо баланд карданд. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. таътили баҳорӣ дар мактабҳои русия имсол ба ҷои як ҳафта 3 ҳафта аз 23 март то 12 апрел идома меёбад. дар ин бора рӯзи 18 март вазири маорифи русия Сергей Кравцов эълон доштааст. тадбирҳои маҳдудсозанда аз сабаби панҷшаваи коронавирус дар русия рӯи даст гирифта шудааст. ҳамзамон муассисаҳои таҳсилоти олӣ тавассути таълими фосилавӣ ва донишҷӯён дарсҳоро ба роҳ мемонанд. қаблан дар минтақаҳое ки ҳолатҳои коронавирус ошкор шуда буданд ба мактабҳо ҳолати карантинӣ дода шуданд. чунин низом дар Москав аз 14 март бо фармони раиси шаҳри Москав Сергей Собянин амалӣ карда шуда истодааст ва бисёре аз донишгоҳҳои русия бо тавсияи вазорати маориф ва илми ин кишвар ба омӯзиши фосилавӣ гузаштаанд. мавзӯи дигар, котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео давоми ҳафтаи равон зимни як нишасти матбуотӣ дар Вашингтон ҷонибдории Амрикоро аз Туркия эълон кард ва Русияро дар куштори низомиёни турк дар Сурия айбдор кард, хабар дода буд Reuters. аммо боварӣ дорем ки русия дар ҷараёни амалиёти низомӣ дар сурия даҳҳо сарбози туркияро куштааст. мо туркияро ҳамчун ҳампаймони нато дастгирӣ мекунем ва барои хотима додан ба хушунат ҳам дар вилояти идлиб ва ҳам дар тамоми сурия ва дар дигар кишварҳо саъй мекунем, гуфтааст котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Майк Помпео. طبق اطلاع رویترز تا حال ایالات متحده آمریکا مستقیما مسکو را در دست داشتن در کشتار سربازان ترک ایبدار نکرده بود. ҷамъбасти хабарҳои ҳафта ро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунида истодаед. раҳбарони кишварҳои иттиҳоди аврупо рӯзи сешанбеи ин ҳафта бо пешниҳоди комиссияи аврупо оид ба манъи 30 рӯза барои вуруди шаҳрвандони кишварҳои сеюм ба кишварҳои узви раводиди Шенген бо сабаби эпидемияи коронавирус розӣ шуданд. дар ин бора сарвазири Олмон Ангела Меркел изҳорот дода буд. ба гуфтаи садри аъзами Олмон, аллакай маҳдудиятҳо ба ҳукми иҷро даромадааст. Вай таъкид доштааст ки ин тадбир низ ба шаҳрвандони Бритониёи Кабир ки ба наздикии иттиҳоди аврупоро тарк кардан дахл дорад. манъи вуруд ба кишварҳои узви раводиди Шенген аз ҷониби президенти Фаронса Эммануэл Макрон низ садо дода буд. ангела Меркел гуфтааст ки кишварҳои иттиҳоди аврупо нисбат ба сайёҳони хориҷӣ ки ҳоло дар аврупо мебошанд сиёсати муштарак таҳия мекунад ки то онҳо ба кишварҳояшон бозгарданд. минтақаи Шенген аксарияти кишварҳои иттиҳоди аврупо инчунин Швейтсария, Норвегия, Исландия ва Лихтенштейнро дар бар мегирад. байни ин кишварҳо чун қоида назорати сарҳад вуҷуд надорад, аммо як қатор давлатҳои узви Шенген баста шудани марзҳояшонро шурӯъ карданд. созмони ҷаҳонии беҳдошт ин ҳафта эълон кард ки аврупо ба ҷои Чин маркази асосии эпидемияи коронавирус табдил ёфтааст. дар кишварҳои аврупоӣ даҳҳо ҳазор мубталоён ба гирифтории коронавирус ба қайд гирифта шуданд.
мақомоти қирғизистон бошад аз 19 март воридшавии шаҳрвандони давлатҳои хориҷ ва шахсони бешаҳрвандро ба қаламраваш муаққатан боз доштааст. фармони дахлдор аз ҷониби ҳукумат қабул шудааст, гуфтааст муовини вазири корҳои хориҷии ин кишвар Нурлан Абдурахмонов дар нишаст бо хабарнигорон. ва гуфтаи вай маҳдудият бо мақсади ҳифзи саломатии шаҳрвандони қирғизистон ва пешгирии паҳншавии коронавирус дар кишвари осиёи марказӣ ҷорӣ карда шудааст. ин маҳдудият ба ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаши байналмилалӣ, қатораҳои боркашон ва сарнишинони ҳавопаймоҳо дахл надорад. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон дар пайи рушди эпидемияи коронавирус рӯйхати кишварҳоеро омада кардааст, ки ҳар нафаре ки аз ин кишварҳо вориди тоҷикистон мешавад, таи 2 ҳафта таҳти карантин қарор мегирад. ба ин рӯйхат кишварҳои чун Эрон, Италия, Корея, Чин, Афғонистон, Фаронса, Испания, Шветсия, Швейтсария, Британияи Кабир, Норвегия, Нидерландия, Олмон, Белгия, Дания ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дохил мебошанд. қайд карда мешавад ки ин тадбир бо пешгирии воридшавии коронавирус ба кишвар алоқаманд аст. вазорати корҳои хориҷӣ инчунин хотиррасон кардааст, ки шаҳрвандони тоҷикистон ки дар хориҷа қарор доранд, дар ҳолати зарурӣ метавонанд ба намояндагони дипломатӣ ва консулгарии кишвар ҷиҳати кӯмак муроҷиат кунанд. идомаи ҷамъбасти ҳафтаро мустақиман мешунавед. тоҷикистон аз аввали соли 2020 содироти қувваи барқро ба кишварҳои ҳамсоя 2,1 маротиба кам кардааст. хабар дода буд Спутник Тоҷикистон бо истинод ба хабаргузории Авесто. тибқи маълумот дар 2 моҳи аввали соли 2020 ҷумҳурии тоҷикистон ба кишварҳои ҳамсоя ба маблағи 3,7 миллион доллар нерӯи барқ содир кардааст. қайд карда шуда буд ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 52,6% камтар аст. дар маҷмӯъ дар соли 2019 тоҷикистон аз интиқоли нерӯи барқ ба афғонистон ва ӯзбекистон беш аз 91 миллион доллар фоида ба даст овардааст. аз ҷумла ба афғонистон тақрибан 1,4 миллион киловатт-соат нерӯи барқ ба маблағи 60,6 миллион доллар барқ интиқол дода шудааст. тибқи маълумоти ширкати барқи тоҷик дар соли 2020 ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифтааст, ки содироти барқро ба ҷумҳурии исломии афғонистони ҳамсоя ба 1,6 миллион киловатт-соат нерӯи барқ афзоиш диҳад. ҳаҷми интиқоли нерӯи барқ ба ӯзбекистон бошад дар гуфтушунидҳои моҳи апрел муайян карда мешавад. интиқоли маҳсулоти нафтӣ ва молҳои дигар ба тоҷикистон дар 2 моҳи соли равон дар муқоиса ба соли гузашта ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. тибқи маълумоти агентии омори назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, воридоти маҳсулоти нафтӣ ба тоҷикистон дар 2 моҳи соли 2020 нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 16,5% афзоиш ёфтааст. дар маҷмӯъ дар моҳҳои январ ва феврал ба ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 89 000 тонна маҳсулоти нафтӣ ворид гардидааст. воридоти орд низ нисбат ба 2 моҳи аввали соли 2019 аз рӯи вазн 25,6% зиёд будааст. орд ва гандум ба ҷумҳурии тоҷикистон асосан аз қазоқистон ва маҳсулоти нафтӣ аз русия ворид мегардад. идомаи хабарҳо дар шаҳрҳои Алмато ва Нурсултони ҷумҳурии Қазоқистон бар асари коронавирус низоми карантинӣ ҷорӣ карда шудааст. даромадгоҳҳо ба шаҳрҳои Алмато ва Нурсултони Қазоқистонро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳарбиён ва табибону сироятшиносон шабона рӯзӣ навбатдорӣ мекунанд. дар ин бора раиси шаҳри Алмато Бакитҷан Сагинтаев ин ҳафта дар як паёми телевизионӣ хабар дода буд. барои бехатарии тамоми сокинони ин ду шаҳри калонтарини Қазоқистон карантин ҷорӣ карда шудааст ва ҳадафи асосӣ бар боздошти паҳншавии коронавирус гуфта мешавад. дар кӯчаҳо, роҳравҳо, иншоотҳои иҷтимоӣ, биноҳои истиқоматӣ, бозорҳо, марказҳои савдо,
фурудгоҳҳо, истгоҳҳои рӯйоҳан, нақлиётҳои ҷамъиятӣ, тадбирҳои безараргардонӣ бо маҳлулҳои хос шурӯъ шудааст. ҳоло ҳаракати автобусҳои байнишаҳрӣ манъ карда шудааст. хотиррасон мекунем ки ҳафтаи қабл бо як қарори худ президенти ҷумҳурии қазоқистон Қосим-Жомарт Тоқаев дар ин кишвар вазъияти фавқулодда бино ба сабаби панҷшавӣ бо суръати коронавирус ҷорӣ карда шуд. яке аз бузургтарин ширкатҳои ордбарораи Тоҷикистон фаровон як овозаҳои коҳиши воридоти гандум ва истеҳсоли ками ордро дар кишвар ба пуррагӣ рад мекунад. дар Тоҷикистон гандум кофӣ аст ва ҳеҷ гуна сабаб барои нигаронӣ вуҷуд надорад. ҳама корҳо тибқи тартиби муқаррарӣ ва ба таври маъмулӣ иҷро карда мешаванд. таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти зарурӣ таҳти назорати қатъии ҳукумати кишвар қарор дорад ва мақомоти давлатӣ барои дастгирии ин бахш тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳанд. хабар дода буд ҳафтаи равон Азия плюс бо истинод ба дафтари матбуотии ширкати мазкур. қобили зикр аст ки вобаста ба ошкор шудани чанд ҳолатҳои гирифтории коронавирус дар ҷумҳуриҳои ҳамсоя Қирғизистон ва Ӯзбекистон 16 марти соли ҷорӣ марзҳо бо кишварҳои ҳамсоя баста шуд. Тоҷикистон молҳои муҳим чун сӯзишворӣ ва гандумро тавассути роҳи оҳан ворид ва содир мекунад ки ин қитъаи роҳи боркашонӣ алҳол фаъол аст. корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон қаблан гузориш дода буд ки хадамоти роҳи оҳани боркаш ба таври муқаррарӣ корро идома дода истодааст. баъдан кумитаи давлатии гумруки Ӯзбекистон тасдиқ кард ки таҳвили тиҷорати хориҷӣ ва транзити молҳо тавассути қаламрави он кишвар боздошта нахоҳад шуд. ҷумҳурии федеративии Олмон ба Тоҷикистон 1 миллион евро барои хариди асбобҳои муҳофизати шахсӣ, таҷҳизотҳои тиббӣ ва маблағгузории омӯзиши марбут ба мубориза бо панҷшавии коронавирус ҳамчун кӯмак ҷудо кардааст. дар ин бора сафири Олмон дар Тоҷикистон доктор Адреас Потрман ҳангоми мулоқот бо вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Завқизода хабар дод ки ҷиҳати ҷудо гардидани маблағи мазкур дар асоси қарори ҳукумати Олмон татбиқ карда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии федеративии Олмон 1 миллион евроро барои эҳтиёҷоти Тоҷикистон дар мубориза бо коронавируси COVID-19 тавассути бонки рушди Олмон ҷудо мекунад. дар нақша гирифта шудааст ки маблағи мазкур кӯмаки 1 миллион еврои кишвари Олмонро мақомоти Тоҷикистон дар харидории таҷҳизотҳои инфиродии муҳофизатӣ, таҷҳизотҳои тиббӣ ва маблағгузории таълими дахлдори кормандони тиб дар истифодаи таҷҳизоти тиббӣ ҷиҳати мубориза бо коронавирус сарф кунанд. аз 20 март бошад ҳама парвозҳои хатсайрҳои ҳавопаймоҳии дохил ва хориҷ ба Тоҷикистон манъ карда шуданд. ин маҳдудияти парвозҳо ки бо дастури Оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон рӯи даст гирифта шудааст ба пешгирии панҷшавии коронавирус ва таъмини амнияти саломатии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон рабт дорад. гирифторӣ ба коронавирус дар кишварҳои хориҷии дуруназди груба афзоиш намуда истодааст бо мақсади пешгирӣ аз эҳтимоли панҷшавии бемории коронавирус ва таъмини амнияти шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дода мешавад ки иҷрои парвозҳое ки ба Тоҷикистон амалӣ карда шуда буд амалӣ карда мешаванд аз 20 март муваққатан қатъ карда шавад. омадааст дар номаи Оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон ки зери он раҳбари ин ниҳод Икром Субҳонзода имзо гузоштааст. дар пайни тадбири ҷорӣ карда шудаи мақомоти тоҷик садҳо шаҳрвандони Тоҷикистон дар фурудгоҳҳои шаҳри Москав бо вуҷуди доштани чиптаи тайёра дармонданд. баъдан мақомоти Тоҷикистон бо супориши ҳукумат якчанд парвозҳои якҷонибаро бо ширкатҳои миллии ҳавопаймоӣ ба роҳ монданд ки чунин парвозҳо ҷиҳати баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар фурудгоҳҳои кишварҳои дигар дармонданд рӯи даст гирифта шудааст. барои мусофирони тоҷики дармонда дар чанд фурудгоҳҳои кишварҳои дигар чуноне хабар додем парвозҳои махсус ташкил карда шудааст. тибқи иттилои ширкати давлатии тоҷик аэронавигатсия якчанд парвозҳои махсус ба нақша гирифта шудааст ки ба баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз дигар кишварҳо рабт дорад.
чунин парвози якҷонибаи ширкати ҳавопаймоии тоҷикер дар масири душанбе Москав рӯзи 20 март соати 18:45 ба вақти маҳаллӣ бо тайёраи Боинг 757, парвози тайёраи ширкати Fly Dubai бо хатсари Дубай душанбе 21 март соати 4:25 вақти Дубай, парвози ҳавопаймоии Turkish Airlines дар масири Истанбул душанбе 21 март соати 5:55 субҳ ба вақти маҳаллӣ ва ҳавопаймоии ширкатҳои ватании Somon Air ва Tojiker 20 ва 21 март дар масири душанбе Москав душанбе анҷом дода мешаванд. вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар як муроҷиатномаи хеш дар сомонаи расмияш тартиби ба қайдгузорӣ, гирифтани патент ва дароз кардани муҳлати раводиду варақаи қайди иқомати маҳаллро ба хориҷиён дар шароити буҳронӣ шарҳ додааст. طبق این مراجعتنامه وزارت امور داخلی روسیه با مقصد تأمین حقوق و آزادی‌های شهروندان و اینچنین با نظرداشت وضع پنجشنبه کرونا ویروس، شهروندان خارجی می‌توانند بودجه موقتی خود را در روسیه تمدید کنند. برای این مهاجران را تنها ضرور است که به نزدیکترین شعبه پلیس وزارت کارهای داخلی روسیه در جای زیست واقعی خود رفته عریضه نویسند. مهاجران مهنتی می‌توانند برای گرفتن پتنت و یا دراز کردن مهلت آن بدون عبور سرحد دولتی روسیه به مقامات مراجعه کنند. اینچنین به شهروندان خارجی اجازه داده می شود که مهلت بودجه موقتی خود را در روسیه تمدید کنند. مهلت روادید شهروندان خارجی که به انجام می رسد ناوابسته از هدف سفرشان نیز دراز کرده خواهد شد. روسیه که مکان کار و زندگی صدها هزار مهاجران مهنتی خصوصا زادگان آسیای میانه می باشد، در پی بد شدن وضع اقتصادیش بنا به پست شدن نرخ نفت در بیرژه جهانی و همچنین پنجشنبه کرونا ویروس و بسته شدن مرزهایش این تصمیم را روی دست گرفته است. سامیان ارجمند، نشر نوبتی جنبست خبرهای هفته را مستقیما روی موج رادیوی مهاجر شنیدید. برنامه‌های دیگری ما ادامه دارند. بر شما روزهای با فراغت را تمنا خواهیم کرد.